албатта мо дар интихобот ҳатман иштирок мекунем. Ман қарзи шаҳрвандӣ ва қарзи ватандории худ иштирок дар интихоботи вакилони мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоб мекунам. ман ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаффофият ва ҳақиқӣ гузарондани интихоботи вакилони мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон боварии комил дорам. дар интихобот мо сарнавишти миллат халқи ҷумҳурии Тоҷикистонро дар 5 солаи пеш меомада муайян менамоем. барои ҳамин ман ба ҳамаи гуфтаниҳо ҳастам ки ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, касе ки худро зодаи Тоҷикистон, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, миллати тоҷик мешуморад, ҳатман иштирок кардану аз худ ҳуқуқи шаҳрвандии худро иҷро кардан ҳатмист. барои ҳамин ман ҳамаро ба иштирок ва додани овози худ ба интихоботи дар пеш истода даъват менамоям.